тамоми он ҷойҳоро хароб кунед, зеру забар кунед. хуб, ҳар нафас бароямон ҳаром буд то қасоси бародарамонро нагирем. ту хавотир нашав, шикорчи духтар. хавотир нашав. ба қумандон шикорчӣ бигӯй ки ором бихобад. қумандон шикорчӣ мудом моро роҳбаладӣ мекард. имрӯзам роҳбаладамон мешавад. имрӯз рӯзи драгонро сиём мекунем. бале, дуруст гуфтед. драгон аз чанголи мо халосӣ намеёбад. мо қасам хӯрдем ки ҷони ӯро мегирем. то ӯро дастгир накунем, бар намегардем. агар лозим ояд мемирему, бар намегардем. ту ором бош элем. ба фотиҳам дуо кун ки ором бихобад. то вақте чунин фарзандони бонангу номус ҳастанд, ин ватан хор намешавад. ӯ марди хушбахте буд ки шумо бар ин қумандону шумо бар ин бародарон дошт. худо нигаҳбонатон бошад. ташаккур. устод, то ҳол бовариам намеояд. худи сардор моро ба утоқи корияш қабул кард. аз ҳамин хотир ба қадри вазифаатон бирасед. туро гӯш мекунам элем. алло, явуз, ту банд нестӣ? банд нестам. чӣ воқеъ шуд? не, хостам аз барои хизматҳои имрӯзат ба ту миннатдорӣ кунам. он маълумот ба ман хеле кӯмак кард. медонам элем. он маркови разил ҳаққашро гирифт. ҳозир бошад дар дузах месӯзад. дастонат дардро набинанд. қасоси фотеҳро гирифтем. мо доим қасоси шаҳидонамонро мегирем. имрӯз фотеҳ бори дигар ба ту ифтихор кард. бачаҳо аз он хона якчанд ҳуҷҷатро пайдо карданд. ба фикрам ба шумо ҳам равон карданд. шумо кори муҳимро анҷом додед. ҳамроҳ анҷом додем. ман ҳоло ба назди фотеҳ рафта истодаам. ту танҳоӣ? касе ҳамроҳат ҳаст? не, ман танҳоям. ман ҳам рафта будам. бубин ҳоло шикоят мекунад. мегӯяд ки маро дар қабр ҳам ором намегузоред. ин тавр бошад навбати ман. сарашро каме вайрон кунам. ту хуб ҳастӣ? не, явуз. кай ҳолам хуб мешуда бошад намедонам. хуб мешавад элем. ҳолат ҳар замон хубтар мешавад. аз барои фотеҳ бояд ки ҳоли ту хуб шавад. аз барои фотеҳ ки барои ҳастии ин давлату миллат ҷонашро дод, бояд ки ҳоли ту хуб шавад. қавл медиҳӣ? қавл медиҳам. явуз, нерӯи телефонам тамом шуда истодааст. ман бадтар ба ту занг мезанам. худатро эҳтиёт кун. усто, инҳо девона шудаанд, ақлашонро хӯрдаанд. баръакс, онҳо корашонро хуб медонанд. барои онҳо куштани нафарон убур кардани марз аст. вале онҳо ба ин нафарон даст расонда наметавонанд. ҳуҷҷатҳои дигарро ҳам аз назар мегузаронанд. агар ин ҳуҷҷатҳоро хуб назар кунӣ, дигар гурӯҳҳоро ҳам ошкор кардан мумкин аст. пайдо кардани рӯи хат муҳим аст. мо ба онҳо зарбаи сахт задем. инҳо аз куҷо чунин ҷасорат пайдо мекунанд, намефаҳмам. аз хуҷаинҳояшон. онҳо инҳоро роҳбаледӣ мекунанд. онҳо фармон медиҳанд, инҳо иҷро мекунанд. инҷо сулоғаҳо аст. фармуданд ки мо инҳоро маълум кунем. ман рафта хабар мегирам. хуб, меравем. хаёлӣ, ту бимон. бо ин ҳуҷҷатҳо машғул шудан лозим аст. мо ба шумо барои чӣ пул медиҳем, рафиқони азиз? ҳар чизе ки нагӯед ҳақ астед. мо ҷуброн мекунем. ман инро ба дӯсти азиз чӣ тавр фаҳмонам, ҳолон ки мо танҳо дар саргаҳи кор ҳастем? инро ӯ хуш намепазирад. чораҳо андешид истодаем. ин корро кӣ барбод дод? элем, корманди хадамоти кашшофӣ, дӯст доштаи ҳамон сарбози фавтида. ин ба ман аҳамият надорад. ман намедонам. дониста бошед ки 10 нафари дар рӯи хат буда 10 миллион доллар аз он барбод хоҳад рафт. ҳақ астед. хавотир нашавед. он занро маҷбур мекунам ки барои кори кардааш ҷавоб гӯяд. хуб мекунӣ.
وضعیت چطور است؟ برآمد. من از کفایش هستم. همراهش چند نفر؟ او تنهاست. عالی. تعقیب نمودن را ادامه ده. میلش. این زن همه را برباد داد. او ما را از 10 میلیون دلار محروم کرد. تا وقت روی خط در دست اوست کارمان بد است، ولی ما این را اینطور نمیگذاریم. وظیفه نوی تو نابود کردن این زن است. حاضر او تنها است. زمانی که انتظار بودی رسید. آماده ای؟ آماده‌ام. اینطور باشد او را بکش. салом алейкум дӯстони азиз, хушхабар ба ҳама дӯстдорони видеороликҳои ҷолиби ютуб. имрӯз ман ба шумо яке аз беҳтарин каналҳоро дар ютуб бо номи студия м пешниҳод мекунам ки дар он канал шумо метавонед беҳтарин филму клипҳо, сурудҳои форам ва ҳама наворҳои хусусиятонро дастрас намоед. силка барои гузариш дар таги видео. ҳатман обуна шавед. боварӣ дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд.